Заноедем ки бо пули фабелик соҳиби хона дар Россия, дар Тоҷикистон, соҳиби мошин дар як моҳ ду-се ҷо сафар мекунанд ва ҳамаи инҳо бовар мекунед шумо ки занҳои хонашинанд, чандтои фарзанд доранд. Дар тарбияи фарзанд хонашинанд, шавҳарашон иҷозат намедиҳад ки кор кунанд. Дар хона шишта ба воситаи телефону интернет ҳар як ин нафарро аввал худашон танҳо буданд, баъдан одам оварданд, соҳиби коргар шуданд, коргарошон соҳиби коргар, яъне решаашон паҳн шуд, як командаи калон шуданд. медонед чӣ? Ҳама инҳо дар давоми як сол анамин қадар дастовардҳоро ноил гаштанд. зиёд 3-4 сол, бисёраш аз давраи коронавирус дар давраи бекорӣ бепулӣ регистратсия карданд. имрӯз ин занҳоро мебинӣ ҳавасат мебиёд аз зебогиашон, аз фасонпӯшиашон, аз ойлике ки мегиранд. баъде ки дар як-ду конференсия иштирок кардам, гуфтам ман ина дӯстони азиз распаковка чек кардам. дугонам гуфтам бупуш кани бинем иҷада ратанаи дугонам значит юбка ҳай мағозаи ҳавас шоп я бора страничкаша мемонам бо нехели ва че свитра жемпирча ҳай тигма дорам ай пешаш бинем хушрӯ юбкашам хушрӯ оз бо дигар чизашам мепӯшонам дугонамда нишонтон метим бинем чиқа хушрӯ меиста. Ана подписчико иша бинем ана ҳамун брижае ки гуфтам оҳаколоеко уха маълум нест ай пеш маълум будае ва стилишам хеле жемпирша бинем чиқа хушрӯак поёнаш хеле как будто дардаги якум хеле стилае остинош қатим иншам хушрӯ мада мақул шуд хушрӯ оверсайз буде жемпираш. Савзи. Мехрем гӯшти мурғ. Мурға ба мазза бешухи я бурчашда. Иш ба мазза. Ина. Чизи ба маззара мехра. Гӯшти мурға. Бачаи ман нон дар шӯрбора нағз мебинад. Мехри, мехри. Ба худо мехри. Ебине немегам. мехри ба мазза. Вау. Йогурт мехри? Йогурт. Ба мазза. Фрутис ба мазза бухор. Сен-Сан-Ҷон. Сен-Сан-Ҷон. И дар нушта чӣ дорам?
Mugi. Vamos a یاد گرفتم کاپیتانا.